дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тағйироти кадри. оғози парвози нав аз Хучанд рост ба Владивасток. нархи парвозҳои чартери собит шуд аз 3 то 8500 сомонӣ. тоҷикистон содироти пахраву баркро афзоиш дод. президенти Кирғизистон гуфт қиморхонаҳо бояд фаъол шаванд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарҷумони худ Шермуҳаммад Раҷабзодаро аз вазифаи муовини сардори хадамоти ташрифоти президент барканор карданд. Шермуҳаммад Раҷабзода тарҷумони президенти мамлакат сардори хадамоти ташрифоти президент таъин карда шуд. амри президенти мамлакат дар бораи таъиноти Раҷабзода баъди зуҳри 27 апрел аз ҷониби роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имзо гардид. то ҳол Раҷабзода дар мақоми муовини сардори хадамоти ташрифоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон кор мекард ва роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар аксари сафарҳои хориҷӣ ба ҳайси тарҷумон ҳамроҳӣ менамуд. дар тағйироти кадри навбатӣ инчунин Фарҳод Салим писари Абдулмаҷид Достиев аз сиёсатмадорони шинохтаи тоҷик мақоми нав гирифт. Фарҳод Салим моҳи декабри соли гузашта бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз мақоми сафир дар Амрико ба далели гузаштан ба кори дигар барканор шуда буд ва акнун муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурӣ таъин гардид. инчунин Имоми Содиқ низ ба мақоми муовини вазири корҳои хориҷии тоҷикистон таъин гардидааст. ӯ то ҳол сафири тоҷикистон дар Ӯзбекистон буд. Шерализода Шараф Аҳмадҷон низ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон озод ва муовини вазири корҳои хориҷии тоҷикистон таъин шуд. Назири Латофат Қаҳҳор бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон озод гардиду ҷои ӯро Ғанизода Гулчеҳра Сами гирифт. аз намояндагии ширкати ҳавопаймоии Sibir S7 Airlines дар шаҳри Хучанд ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд ки парвоз дар масири Хучанд Владивасток ҳар ҳафта рӯзҳои ҷумъа ба нақша гирифта шудааст. арзиши чипта 9500 сомонӣ аст. ин хатсайри нав аст ки мусофиронро бидуни фуруд ба ягон шаҳр рост ба ин шаҳр мерасонад. зимнан ин аввалин парвоз аз Хучанд ба ин шаҳри Русия гуфта мешавад ки онро ширкати ҳавонавардии Sibir S7 Airlines ба иҷро хоҳад расонд. дар ҳоли ҳозир ин ширкати ҳавонавардӣ бо тартиб додани нақшаи парвозҳо дар ин масир барои гирифтани иҷозатнома ба унвони агентии авиатсияи гражданӣ ва ситоди муқобила бо коронавирус дар Тоҷикистон муроҷиат намудааст. ширкатҳои русӣ нархномаи худро ба агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карданд. Икром Субҳонзода, директори агентии мазкур, дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт, 4 ширкати ҳавонавардӣ Уральские авиалинии, Ютейр, Сибир ва Северный ветер ки ҳамарӯза ба шаҳрҳои мухталифи Русия парвозҳои чартери анҷом медиҳанд, нархномаи худро пешниҳод карданд. бино ба асноде ки онҳо пешниҳод карданд, нархи як чипта аз 3 то 8500 сомонӣ арзиш дошта, нархи миёнаи арзиши чипта барои парвоз ба самти Русия 6500 сомониро ташкил медиҳад. ин нархҳо аз дуриву наздикии манотиқе вобаста аст ки ба онҳо парвоз анҷом дода мешавад. ширкатҳо ҳуқуқ надоранд ки чиптаро аз ин зиёд бифурӯшанд, гуфт Икром Субҳонзода. тибқи иттилои агентии авиатсияи гражданӣ ҳоло ҳамарӯза 8 то 10 парвози чартери ба шаҳрҳои гуногуни Русия аз ҷумла Москав, Санкт-Петербург, Қазон, Уфа, Сочи, Екатеринбург, Новосибирск, Самара, Красноярск, Краснодар ва ғайра парвозҳои чартери анҷом дода мешаванд. агентии омори Тоҷикистон аз афзоиши содироти пахта ва барқ дар 3 моҳи нахустини соли равон хабар дод. бинобар иттилои ин ниҳод, содироти барқи Тоҷикистон дар 3 моҳи имсола 9 миллиону 700 ҳазор доллар арзоварӣ доштааст ки дар муқоиса бо давраи мушобиҳи соли пеш наздик ба 3 миллион доллар афзоиш ёфтааст. ҳамчунин дар ин муддат аз Тоҷикистон 52 миллиону 600 ҳазор доллар пахта содир шудааст ки дар муқоиса бо давраи мушобиҳи соли 2020 наздик ба 16 миллион доллар бештар аст. президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Ҷабборов бори дигар аз идеяи боз кардани марказҳои бозӣ дар вилояти истиқлолии ин кишвар ҷонибдорӣ кард. ӯ ҳоло тасмим дорад боз кардани қиморхонаҳоро дар марказҳои маъмурии вилоятҳо ва шаҳри Бишкеки Қирғизистон пешниҳод кунад.
ман ба дастгоҳи президент дастур додам ки ба парлумон пешниҳод кунанд то ба фаъолияти онҳо яъне марказҳои бозӣ дар тамоми марказҳои маъмурии вилоятҳо ва бишкек ҳам иҷозат диҳад. қиморхонаҳо то соли 2015 кор мекарданд ва ҳамаи шаҳрвандон метавонистанд ки бозӣ кунанд. ман пешниҳод мекунам ки вуруди шаҳрвандони қирғизистон ба қиморхонаҳо манъ шавад. онҳо танҳо барои хориҷиҳо боз карда шаванд, изҳор дошт ҷабборов дар суҳбат бо телевизионии пирамида. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.